салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед аз он дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, беҳад материалҳои фасон омадагиай, нусхаҳои хушрӯ. Якум ма шумода хостум нишонтим и бо индиски паплинай. Марҳамат чанд ранг дора. Анами занҷабил гулак, сангош аҷоиб сангзадагиай. Нархиш чанд сум? 190 сом. Нархиш 190 сомон донадай. Оптумда бо арзон мешава. Анаи дигар рангшай. Рангош аҷоиб, ҳамаш рангои фасонай. Ина духтарако индиски паплин, сабукак, сербар, хушрӯ, ҳичи намешидагӣ. Мана санги хамелеон. Чанд ранг дора, кадомиш ки дар кора духтарако доставка дорем. И рангша бинай бо чихе аҷоиб. Гулошам хе зинда мебиёя. Куртада боварӣ дорум ки воимай бад мешава. Панҷ ранг дорада. Панҷ ранг дора духтарои кабуча бинай бо чихе кабуч туш фасон. Озя сабзи дигаам дора вай сабзшама шумода нишон метим. Некем сабз алакай як дона монд гирифтан. Аз инош заказ қабул мекунем ӯ сабзша то бори дигар омадан интизор мешавем. Ана инам новинкаяй. Ина духтарако иям 190 сомон як либосшай оптумда бо арзон мешава. Ана и духтарако и ранги хушрӯай, лекин ира алакай гирифтан. Охирон рангшай, охирон донашай ира гирифтан дарав. Бори навда ки омад бо ма видео мекунам, гап мезанам. Аз дигарош ҳастай налича. Анаи корейски паплин иям новинка. И нархиш чандай? 200 сомонай, бисёр гиран, айсета боло гиран 190 мешава. 200 сомонай, айсета боло гирен 190 мешава. Корейски паплин фасонаки хушрӯвак. Ҳамаш бори люкс омадагиай духтаро. Борои мо бори фасонай аҳамият агар битен, гулои камёфтан. Ҳамаш гулои камёфтай. Ида мисол гарм намешавӣ. Мана сер бараки хушрӯ, гули аҷоибот 190 сомон. Мана материалаш тоза пахтаяй. Анаи бо дигар рангш будай. Се ранг дора, ҳар се рангшам рангои фасони хушрӯан. Чида гулоян. Мана духтарако каседа ки мисол ҳам хеле борои хушрӯ дар кор бошад, шумо нависен мада. Мо доставка мекунем. Ана ин духтаро аз ин дар хотир дошта бошед, бисёр пурсида буден. Ина бо омадай. 100 чандай? 160? Не, инам 190 сомона. И дафъа 190 сомон омад? Материалиш дигар. И дафъа материали хушрӯда омадай. 190 сомон. Гулаш гули аҷоибот хушрӯ. Мана сангиш аз ҳисобе ки сангиш наздикай духтаро, ира нархиш идаф 190 сомонай. Барои ки сангиш наздикай. Ози амин сангиш ки камакак дуртар боша, вай бо арзонтар мешава. Ина духтаракои хушрӯ. Ана ин охиронгишай, иям гули фасонаки хушрӯвакай, нархиш 160 сомон. метавонед дархост кунед. Бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. Хайртон наворҳои оянда. Саломат бошед.